ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯз хостам ба яду комментарияи дигар ҷавоб гардонам, барое ки хоҳарҷоное ки ҳамшаҳриҳои хидмаи шаҳри Конибудом ин саволҳои мара интизоранд. хостам ба ҳамон саволҳояшон ҷавоб гардонам. мара дар комментария савол доданд ки барои чӣ шумо ай шаҳри Конибудомен, не ки гапзанитон тамоман монанд нест. ана бояд ай дигашон наистиянд ки ҳамин шумо Конибудомӣ хай лавзи хидмон қатъи гап задан гирен. рости гап ман лавзи хидмонам нағз мебинам забони мисол хай тоҷикӣ айваям ишам тоҷикӣ ҳай. ана шавҳари ман намемонад ки ман лавзи Конибудомӣ қатъи гап занам, барое ки ман ай Конибудом худи вақт шавҳар кардагиам. ана шавҳари ман фақат мара ҷанг мекунанд, мақсад тоҷикӣ гап зан. ман мегӯм механдам, мегӯм мардак охи ҳамин гапзании Конибудомиам забони тоҷикӣ ҳай. Не мега ту ози вақт шудашу кардагӣ лавзи мо қатъи гап зан. хай рости гап ҳамин қасҳо мисол зиндагимона хела шид. ина соҳиби мисол 3 фарзандам. хай рости гап гапзаним полни тарафи ҳамин шавҳарам шидагиай. ранги хонагиҳои шавҳарам гап мезанам. ана бо ҳамин қасҳо қатъи якҷоя ва ё зиндагӣ кардам. рости гап хай гапзанишон мушкил буд. аввал намефаҳмидам ман Конибудомӣ гап мезадам ва ё механдидам. бисёр гапҳои моро намефаҳмидам, манам ай ва ёро намефаҳмидам. не хай оста оста омӯхта шидам. ана бо хай фарзандом ҳамашон ҳамон ранги тарафи аташон бар ин гап мезаданд. ҳозир тамоман тарафи аташон бар ин гап зада наметавонанд. полни Конибудомӣ шидагиам фарзандои ман. ай гапзании тарафи падаршон тоқа ҳамин атаҷона медонанд тамом. хеле бигем ки мара оча намеган, мара бува меган, барое ки мо очамона бува мегӯем дар Конибудом. барои ҳамин мара бува меган. хайне ки як хислати дигашонам мондагиай ай сини ҳамон хонаи падаршон. ту гуфта гап мезананд, ту гуфта гап мезананд. шумо ягон каса намеган. хай қатъи бобош мисол очабибӣ меган очаи мара. очабибишона ҳам мара ту гуфта гап мезананд. хеле бигем ки ранги Конибудомӣ мисол ҳурмат карда шумо гап намезананд. фақат ту гуфта ҳамин тура истифода мебаранд кӯдакакҳои ман. хай рости гап полни Конибудомӣ гап мезананд. барои ҳамин шавҳарам ҳар рӯз мара ҷанг мекунанд. Конибудомӣ гап назан, тоҷикӣ гап зан. фақат ҳамин чишонда механдам, мегӯм ҳавай Конибудомиам тоҷикӣ ай охи. меган не, мега гап назан. ман гуфтам хай тақдиртон да тантиен ки мақсад ай Конибудом шумо зан гирифтагин иша аёдтон набурорен. ба меган ки не ту аёдат бубурор ки ту ай Конибудом мешай. хайм хеле ҳар рӯз мо камкам разбор мекунем ай пишти ҳамин гапзани Конибудоми ман. дар комментария бо як саволи аҷоиб омадагӣ бояд як дар группаи хидмонаи Закия влог ном доранд апашкам. хеле навистанд ки сколько тебе лет гуфта навистанд, агар не медонанд сину соли мара. ба манам сину сол махай нагуфтам, гуфтам ки мне 18 лет. бар дар таи ҳамон комментария ҳамшаҳри ман навистиянд ки шумо 18 солаен, чӣ ба се гудак, чихе шумо се гудак дорен. не, ман 18 сола нестам. ман ҳамира прикол карда нависта мондам дар ҳамон таи комментарияшон ответ додам 18 сола гуфта. не ки 18 сола нестам, ман 35 солаем, соҳиби 3 фарзанди нозанин ҳастам. ана ӯ ҳамин хел шӯхӣ буд ки ман хидма 18 сола гуфта дар таи комментария апашкам навистам. ана ман 35 сола ай шаҳри Конибудом. хай ҳозир камтарак ай шиносшавии шавҳарам қатъи нақл мекунам. дӯстони азиз, шавҳарам қатъи мо хеле дар Конибудом шиносшидагӣ ҳастем. ана шавҳари ман рости гап ай ман 10 сол калонай. ман сину солам 1986, шавҳарам бошанд 1976.
некин ай ман 10 сол калонай намеген ки ай ман 10 сол калон ёш метуба шавҳари ман ана баъд хай хулласи гап дар сину сол нестай ана шавҳари ман пеши як ҳамсоямон меомаданд ошиқ буданд хай мисол чанд сол пеш ана 12 сол пеш буд 13 сол пеш буд барои ки 13 сол пеш омада буданд рости гап ма гудаак будам оли учено вай духтарак айман хела калонай ҳамсоямонай ана баъд ҳавая пешаш меомад хай мара дида мара маъқул кардагиан хай ин ҳамаш насибу тақдирай ӯ духтар қатъи хеле ояндаи зиндагӣ надоштанд ами хеле ки шинос буданд хай любой мардак масалан ошиқ мешавад хай ба фикрам ҳамаи мардаку ҳами хелеян ана баъд рости гап намегум шӯи ман свитояй барое ки хай ман қабидагишум чанд одамо қатъи духтаро қатъи қабидагиум ба як рӯз дар симкартаи телефоншон ай кистаашон ғалтида буд ба вай симкартара гирифтум дар телефонам мондум ки номери 158 нафар духтаро буд анам хеле зиндагиҳо аз сари ман гузаштагиай хай иш да бозӣ ман бо бармегардам нашоти ки на ман шавҳарма чанд бор қабидагим қатъи духтаро чанд бор ман сумкаома ҷамъ кардагим ай худи ҳамон душанбе ай қирған ай сини вахш сумкаома чанд бораҳо борома ҷамъ карда овардагим хай бо ҳаёт чизи ширинай бо шавҳар чизи ширинай ки хай бо бахшидагимаш аввал шавҳарам пеши ҳамон ҳамсоям меомад хай ошиқ шида буданд ишонда хай ӯ духтар хеле ай ман калонай ана ҳамолое ки шавҳари ман 76 ай вай 80 ба фикрам ё 83 ё 84 ай барои ҳамин хай ӯра чӣ карда ба мада ошиқ шидагиан ӯ вақтое ки мада ошиқ шида буданд телефонҳои мобилнӣ набуд хай буд хеле одамои хеле пешрафтагида буд хай рости гап мо надоштем хеле телефон дастакӣ ана домашний телефон доштам хай чанд бор омаданд як ҳамсоя доштам ҳамсоямон ай худи айниян баъд омада ай ҳаваё пурсидагиай ки шавҳари ман ҳамин духтар кияй чиай гуфта ба хай ҳамсоямон гуфтагиан номаш тахмина хонашон 5-ум этаж да ба ҳамин хел хулласи гап омад 5-ум этаж дар муназзада кушодум дара номеро табите гуфт ман гуфтам номер надорам хай рости гап мадам маъқул шида буд ба хай хулласи гап номерои телефони домашнимона додум хай ба телефон 1-2 бор гап задем баъд гуфтам ки хай учатона рӯӣ кунем ман гуфтам тарафҳои душанбе бачаҳо шондама бовар намекунам хай рости гап рафтам хай хонагиҳошона гирифта омадагиян хонагиҳошон кира хиштоманам омадагиян баъд раҳмати ҳеварам омадагиян хай секаса хуллас омаданд чанд вақт истоданд хонаи мода як ҳафта истоданд баъд хай хуллас дадам гуфтанд ки хостгорои ту намераванд ба ман гуфтам дадаҷон хай розигӣ натиҳанд ба фикрам ки ҳоли бо як моҳ ҳаминҷа меистанд хай рости гап дадам 7 рӯз дар розӣ шиданд хай ҳамхел рафтем никоҳмон карданд ба хулласи гап ҳамхелӣ хай бо зиндагимона пеш бурдем хай учан ӯ вақт дар Россия буданд хай ҳамхелӣ хай хуллас ба қишлоқ омадам корҳои қишлоқам наметонистам то ҳозира ман дар чагдон нон пухтагӣ нестам рости гап 1-2 бор пухтам мара асос шавҳари ман бӯи дуда нағз намебинанд вақте ки хиштоманам омада ҳамаи корра нишон дада иста буданд вақт аввал якум ай хамир сар карда будем карсонои калонда хамир мекардам нишонам доданд хамиркуниро хай ёд гирифтам алокунишам ёд гирифта будам вақти часпондана чӣ буд шавҳарам 1-2 бор омаданд диданд ки ман дар пеши алов баъд мегуфтанд ки бира айҷа бӯи дуд мегирӣ ба хай хиштоманам бачашона ҷанг мекардам мақсад ту зан гирифтагӣ ё кукла гирифтагӣ баъд ман мегуфтам ки рости гап хай ёрдам мекардам то ҳатто мехостам ки ёд гирам ҳаваёра шавҳари ман пеши алов мара намемонданд мегуфтанд ки бӯи дуд мегирӣ хона бира бӯи чӣ нагир бира киртота алиш кун киртата бушу хай хуллас алокнирам ёд гирифтам баъд як бор дар ҳаётам ё як бор ё ду бор
дар кӯни бодом ман нон пухтагим, чакдоное ки дамо ҳастай, ай шумо гирдаки калонай, ай хонагиҳои шавҳарам, ана ай хонае ки мо дар кӯни бодом мекардем, хонаи тағоимда. Уҷада чакдони мо деволиай, деворда часпондагиай. Хай кӯни бодоми ҳамшаҳриҳои ман медонанд чӣ хелеай. Ман 1-2 бор дар ҳаётам таппук кардагиам. 1 бор ё 2 бор кардагиам. Зимистон мешуд, шавҳарам маро аюҷа мебурданд, ё ки квартира снимат мекарданд шаҳрда, ё ки хонамон роӣ мекарданд. Ҳар сеями фарзандакома ман дар шаҳри кӯни бодом таваллуд кардагиам. Хай рости гап, шароити хонаи мо мисол сексия, ҳамаи чи дар дурунаш. Хай гудаки нав таваллуд кардагӣ, масалан ҳаматон медонед, бояд ки хеле чӣ бигӯм, ҳоҷатхонаҳо хунук, то уҷа мерем, то хай ҳавлиёда чӣ мекунем, бо хай хонаи хиштоманда мисол рости гап дуроз кашида намешавад, барое ки хай бояд мо хизмат кунем. Хай хулоси гап, ҳамхеле гудакакҳои ман дар кӯни бодом таваллуд шидагианд, ҳамашон дар ҳамуҷа калон шидагианд. Ина бо 3 сола дар ҳамуҷа истодагианд, хонаи бубушда, оча бибӣ шуда. Хай дар уҷа худораш агар келинмон ҳастак, ҷиян дорум, ята ҷиянчадор шидагим. Ана гудакакҳои ман ҳамашон ҳамуҷа данд, хирсандона хай зиндагӣ карда гаштанд. Хай ҳозиро чӣ хеле ки бачам мора беҳад ёд кардааст, ҳар рӯз мепурсад: кай мора мебарӣ, кай мора мебарӣ. Ана насиб иншоалло хай меёрам бо влогҳои беҳтарин ай пешай. Хай хулоси гап, ҳамхеле хай мара дар қишлоқи шавҳарам арӯси замонавӣ мегуфтанд. На таппук карда метонистам, на чакдон дар нон пухта, кулча, чапотӣ ман дар ҳаётам кардагӣ нестам. Чанд бора қайсингил омада нишон додагиай, 1-2 бор часпондам, киртама сӯзонда будам. Рости гап, хай агар мисол бихоҳӣ ки кунӣ, хай ёд мегирӣ. Масалан, агар хай ози мо дар Россияем, вақту соаташ биёяд кучида мерем, бо вақту соаташ қатъи мо ҳам чакдондор мешем. Хай гов, мол, хай худо хоҳад ҳамаи чӣ ҳоли ай пешай иншоалло. Хай чапотӣ мепазем, кулча мепазем, насиб боша. Историяи ошиқии ману шавҳарам хела дурам дарозай. духтаро ина ҳозирам, хела видеоҳои ман дурам дароз шидааст. Хай биен нашоте ки шавҳарма ба чанд кас қабидагиам, чием, ҳамаша дафъи дига як видео кунам дар бораи хиёнати шавҳарам. Ана ҳозирашда хай ҳамиқашда саволотонда ба фикрам кӯшиш кардам ҷавоб гардондам. духтаро, ҳамшаҳриҳои азизи ман, ана бо дафъи дига ягон саволҳоятон боша, дар комментария бинависен, ҳатман ман ҷавоб мегардонам ва кӯшиш мекунам ба ҳамаи саволҳоятон дар видеои дига ҷавоб гардонам. духтаро, бо як ҷои интересне ки дар хостгории мада гуфта буданд, ҳавая ман дар шумо нақл накардам, аёдам буромадааст, ина нав дар ёдам зад. Вақте ки шавҳари ман ба хостгорӣ омаданд, қатъи холам, яъне хиштоманам, гуфта буданд ки ман раиси колхозам, ман дар колхоз директорам, хулос дар дасти ман чандҳо ҳазор занако кор мекунанд. Охир дар Душанбе 3 хонага дорам, ҷип дорам, 3 мошин дорам. Ана суратҳои мошинҳоро ҳамаро нишон дода буданд. Рости гап, ана гап дар пули чиз нестай. Хай насибу тақдири ма дар ҳамин мардак будааст. Ана баъд мара хай никоҳ кардан гирифтанд. Масалан, вақте ки шавҳарам масалан омаданд, ман раиси колхозам, ман хеле хонаи мисол 2-3 хона дорам. Хай ҳоли бо историяҳо ҳама нав дар ёди ман зад. Иншаалло кӯшиш мекунам ба ҳамиҳо бо ҳамин видеои дигарим да ҳамаша хушрӯ бифаҳмонамтон. Масалан, ина ман ай худи кӯни будам чӣ хел масалан вақт шавҳар кардагиам, мара чӣ хел карда иёфан кардагианд. Хай ҳаракат карда видеои дигамда нақлтон мекунам. дӯстони азиз, ана ин буд имрӯза видеои ман ба фикрам ки чанд саволе доштен, ҳаваёда хушрӯ ҷавоб гардондам. Хай кӯшиш мекунам ки саволҳои худтонда ҷавоба гирифтем. дугонаҳои азиз, ҳамшаҳриҳои азиз, ана видеои дигамда дар бораи шавҳарам бо чӣ хел мара фан карда гирифтагианд, ай худи вахш рафта. насиб боша вая нақл мекунам ба дар бораи арӯзбозии шавҳарам.
хай ба фикри ман ки ҳамаи мардаку арӯс бозӣ мекунанд. хай шукронаи алло, рӯзи зиндагӣ хушбахтона дорум. хайр.